البته زندگی به پستی و بلندی معنا ندارد. بسیار خاطره ها دارم از دوران کودکیم. بعد از ساعت 9 شب در خانه ما آرامی حکم فرما بود. این ممکن نیست که در یک ماه 20 شبانه روز در بیمارخانه نوبتدار استم. روید. بیا دکترم. وای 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 وای. در شدی؟ тамошобинони азиз, айни ҳол якҷоя бо ҳунармандони шинохта аз қабили Назримат Мусоиб, Фирӯза Раҳманова ва чеҳраи шинохтаи Инстаграм Сабринаи Назрӣ дар майдони сабт қарор дорем. шояд тааҷҷуб кунед, ки ҳунармандони шинохта дар пайи офаридани кадом саҳнае бошанд. ҳамин чи аст? кашам, барои ин ки ин вақту хеле чизо ба фикр сомонаи оила лоиҳаи тулӯ баъд аз ғурубро роҳандозӣ намуда ҳадаф дорад, ки дар такя ба зиндагиномаи шахсони воқеӣ, ки дар гузашта азобу машаққат доштаанд ва бо гузашти айём бо меҳнату машаққати хеш тавонистанд ба дастовардҳои назаррас ноил гарданд, силсила барномаҳоро пешниҳоди тамошобинон гардонад. танҳо шахси мубориз қудрати муваффақ шуданро дорад. қаҳрамони имрӯзаи барномаамон Сабринаи Назрӣ аст, ки дар гузашта бисёр азобу машаққат диданд, лекин пайваста бо кӯшишу машаққати хеш тавонистанд, ки маҷрои зиндагиашонро тағйир бидиҳанд. азобу машаққати гузаштаи Сабрина ғуруби ҳаёти гузаштаи ӯ буда, муваффақияти имрӯзааш тулӯи ҳаёти шоистаи ӯст. این بود پارچه از سرگذشت من.